Дилшод Оиматов, хонандаи синфи ҳафтуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 шаҳри Панҷакент дар озмуни вилояти техникони Наврас бо мини трактори ихтироъкардааш иштирок намуд. ин трактори ихтироънамудаи ӯ мини хурдакаки ҳамакораи суғд ном дорад. ӯ ин трактори худро дар давоми 1 сол ҳамроҳи падар ва устолаш омода намудааст. Дилшод Оиматов мегӯяд барои сохтани ин трактор қисмҳои онро аз ҳар гуҷо дастрас намудааст. Масалан, аз нуқтаҳои оҳанфурӯшӣ ва нуқтаи қисмҳои эҳтиётии автомобилӣ ҷамъоварӣ намуда, онро мукаммал сохтааст. Бино ба гуфти Дилшод Оиматов, ихтироъи кардаи ӯ ба буҷаи оилавияшон манфиат хоҳад овард. من این تراکتورچه را ساختم مقصدم که هر سال برای کاریدن و داشتن حاصل مبلغ کلان صرف میکنیم که این به عائله بودجه ما ضرر میرساند. من از این لحاظ تصمیم گرفتم که چیز اختراع کنم و به عائله ما فایده‌ناک باشد. من مینی تراکتورچه را اختراع نمودم که به عائله ما فایده کلان میرساند. ҳарчанд трактори ихтироънамудаи ӯ хурд аст, аммо корҳои зиёдеро анҷом медиҳад. Дилшод Оиматов мегӯяд, трактори хурди ихтироънамудааш имкони ба анҷом расондани корҳои зиёдеро доро мебошад. مینی خردککی همکاره 9 نمود کار را اجرا میکند که اینهایند: یکم زمین را جفت میکند، دوم زمین را چیزل میکند، سوم زمین را سیخمانه میکند، چهارم زمین را جویه میگیرد، پنجم پرسب یک تانگی یا اینکه 1.5 تانگی میکشد، ششم بارهایی که زیاده 300 کیلویی میبردارد، مثلا خم، سنگ، شغل، پاره و غیره ها را. هفتم سرترک میگیرد، هشتم دارو میپاشد، نهم زمین را هموار میکند. дар озмуни даври вилояти техникони Наврас, ки дар исроатгоҳи 20 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, аз 18 шаҳру навоҳии вилоят хонандагон иштирок намуда, техникаҳои ихтироънамудаи худро пешниҳод намуданд. маълум гардид, ки хонандагони масоили таълимӣ дар масъалаи ихтироъкорӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. ин аст ки 53 сол мешавад чунин озмун дар вилояти Суғд ташкил ва баргузор карда мешавад. бино ба иттилои масъулин, имрӯзҳо хонандагон бо техникаҳои ихтироънамудаи худ дар чандин озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва ҷаҳонӣ иштирок намуда, шарафи Тоҷикистонро боло бурданд. дар маркази таҳсилоти иловагии вилояти Суғд беш аз 60 маҳфилҳои ихтироъкорӣ дар 18 шаҳру ноҳияҳо мавҷуд аст, ки беш аз 5000 хонандагон бо ихтироъкорӣ навоварӣ машғул ҳастанд. дар 3 соли охир дастовардҳо хеле назаррас ҳастанд, зеро он ки дар озмунҳои байналмилалӣ дар кишвари Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб, Самари Федератсияи Русия, Бишкеки шаҳри Қирғизистон хонандагони фаъоли мо аъзоёни маҳфилҳои техникии марказҳои таҳсилоти иловагӣ иштирок намуда, шарафи Тоҷикистонро дар аръаси байналмилалӣ муаррифӣ намуданд. ҳоло дар назди 18 марказҳои таҳсилоти иловагӣ дар вилояти Суғд беш аз 60 маҳфилҳои техникӣ амал мекунанд, ки 68 омӯзгори бо таҷриба онҳоро роҳбарӣ менамоянд. ҳоло хонандагон дар маҳфилҳои роботехникӣ, ихтироъкорӣ, навоварӣ, авиамоделӣ, манзилҳои истиқоматӣ ва техникони ҷавон беш аз 5000 нафар ҷалб гардиданд. он дастовард ва ихтироъоте, ки дар даври вилояти техникони Наврас ба намоиш гузошта шуд, аз ҷониби аъзои ҳакамон, ки устодони донишгоҳҳои олии вилоят буданд, баҳои баланд дода шуд. ба марзи тамошо, роботҳо, техникаҳои авиамоделӣ, киштиҳои калонҳаҷми худкор, радиоприёмникҳои фаъол, хонаҳои истиқоматии бо тарҳи замонавӣ омода намуда ва дигар намуди ихтироъот дар даври ҷамъбастии озмун пешниҳод карда шуд. мақсад аз ташкил ва баргузор намудани озмун ин дарёфти чеҳраҳои нав дар риштаи техникии ихтироъкорӣ ва навоварӣ мебошад. озмуни мазкур аз рӯи 10 бахш гузаронида шуда, 120 нафар хонандагон иштирок намуданд. гузориши Шамсиддин Наврӯзов ва Зафар Ғафуров барои барномаи иттилоъоти имрӯз.